муҳтарам дӯстдорони футбол, аллакай моҳи октябр аст ва ин маънои онро дорад ки баъди 1-2 моҳ мефаҳмем ки соҳиби тӯби тиллои 2019 мешавад. ҷоизаи футболбози беҳтарин ба версия фифа ба Лионел Месси дода шуд, аммо ҷоиза аз тарафи журнал Френс Футбол метавонад ба дигар бозингар дода шавад. имрӯз канали Фут бародарон дар бораи се давталаби асосӣ барои ин ҷоизаро гап мезанад ва ки бисёртар шанс дорад. дар ягон ҷо ба аз ур шинед мо бошад сар мекунем. ногуфта намонад, ин видео бо ёрии AdinXBet мебарояд. дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дар он регистратсия кунед ва соҳиби бонус шавед. даромади гап бонусо бо промокоди TouchFood AdinXBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. Вирҷил ван Дейк, Ливерпул. довталаби асосиро барои ин ҷоиза букмекерҳо бо коэффициенти 1,36 бозингари голландӣ Вирҷил ван Дейкро меҳисобанд. дар сезони гузашта ӯ бо ҳамдастагонаш ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд ва барои дастаи худ дар Премер Лигаи Англия холи рекордӣ гирифт 97 хол ва боз ба ҳамроҳии тими Голландия то финали Лигаи Миллатҳо рафт. сезони навро Ливерпул беҳтарин оғоз намуд. дастаи Юрген Клоп дар 8 бозии Премер Лигаи Англия 8 ғолибият дорад, а Вирҷил бошад дар ин бозиҳо хелоам хуб метофт бо ҳамроҳии Матиб. агар бозингари голландӣ ҳамин хел давом додан гирад ва Ливерпул ғолиб баромадан гирад, то шанси ӯ барои гирифтани тӯби тиллоӣ бисёр мешавад. барои он ки Ван Дейк имсол арзандаи ин ҷоиза аст, дар ин бора ҳампозитсияи ӯ Серхио Рамос боварӣ дорад. агар Ван Дейк тӯби тиллоиро гирад, то ӯ арзандаи ин мебошад. ӯ хело ҳимоятгари хуб аст, аммо ба ин хел позитсия ба мисли мо соҳиби тӯби тиллоӣ шудан хело мушкил аст. вале ман фикр дорам ки рақобат барои ин ҷоиза на танҳо байни Месси ва Роналдо бошад. ба хиёлам дигарҳо ҳам шанси хуб доранд барои ин, гуфт Рамос. Лионел Месси, Барселона. ин бозингар ҳамавақт довталаб аст барои ин ҷоиза. бозингари аргентинӣ ҳар сезон ҳамон қадар хуб бозӣ мекунад ки ҳатто дигарон ба ин одат кардиянд. ӯ ҳар сол нишон медиҳад ки яке аз бозингарони беҳтарини ҷаҳон мебошад. дар сезони гузашта дар чемпионати Испания Месси дар 34 бозӣ 36 гол зада ва 13 паси головар додааст. бале, ҳама ин омори инопланетянӣ ӯро дуюм довталаби асосӣ кард барои ин ҷоиза. агар Лео ин ҷоизаро хоҳад, аввалан ӯ бояд аз травмаи худ хуб табобат гирад ва баъдан ба бозии пешинаи худ баргашта 1-2 голи беҳтарин занад ба монанди голе ки дар Ливерпул зада буд ва экспертҳо метавонанд боз ба ӯ назари худро андозанд. дар дунёи футбол якчанд футболбозоне ҳастанд ки боварӣ доранд ки то вақте Месси дар футбол аст, ӯ бояд ҳар сол тӯби тиллоиро гирад. ҳамин намуд комментария дар ин бора снайпери Манчестер Сити Серхио Агьеро дод. ман меҳисобам ки то вақте ки Месси бозӣ мекунад, ягон бозингари дигар арзандаи тӯби тиллоӣ нест, махсусан агар Лионел ҳамон бозиҳоро нишон диҳад ки дар сезони гузашта нишон дода буд. Криштиано Роналдо, Ювентус. ӯ ба Ювентус бо нақшаи оддӣ омад ки дастаи турнирро ёрӣ диҳад то ин ки ғолиби Лигаи Чемпионҳо шаванд. дар сезони 2018-19 ин чиз рух надод. дар марҳилаи якчорфинала Ювентус аз ҷавонони Аякс мағлуб шуданд ки ин чиз шанси гирифтани Кришро барои гирифтани шашум тӯби тиллоӣ кам кард. ба ғайр аз ин, Роналдо дар сезони гузашта дар дигар турнирҳо беҳтарин буд. бозингари португалӣ бо ҳамроҳии Ювентус қаҳрамони Италия ва Суперкубоки Италия шуд ва бо ҳамроҳии тими Португалия бошад ғолиби Лигаи Миллатҳо. ба хотир мерасонем ки Роналдо дар полуфинали ин турнир ба дарвозаи Швейтсария хетрик кард. баъдан ин голҳо дар топ голҳои беҳтарини ин турнир дохил карда шуд. ҳозир букмекерҳо коэффициенти Роналдоро баланд кардиянд. агар ӯ хоҳад шанси худро зиёд кунад, дар рӯзҳои наздик бозингари португалӣ бояд ягон мӯъҷиза кунад, масалан 1-2 голи таърихӣ занад ба монанди голе ки дар Ювентус зада буд, ки баъди ин гол мухлисони Ювентус қарсак заданд, ё ин ки дар бозиҳои муҳим хетрик ё ин ки покер кунад. дар ин бора Криштиано Роналдо хело ҷиддӣ аст. ӯ мефаҳмад ки имсол соҳиби ин ҷоиза намешавад, аммо то ҳозира рақобат бурда истодааст. ман мехостам футболро ҳамчун рекордсмени тӯби тиллоӣ ба анҷом расонам. ин дастовар дили маро гарм мекард. фикр мекунам ки ман арзандаи ин мебошам. Лионел Месси одами фантастикӣ ва бозингари беҳтарин аст, вале фикр мекунам ки ман бояд соҳиби 6, 7, ҳатто 8 тӯби тиллоӣ шавам ва бале, мехоҳам аз ӯ боло бошам, гуфта буд Роналдо дар интервюи на он қадар пеши худ. дӯстон, ба ҳамин тамом. шумо чӣ фикр доред ки соҳиби тӯби тиллоии 2019 мешавад ва кадом бозингар арзандаи ин ҷоиза мебошад? ҳатман фикри худро дар таги комментарияи ин видео нависед ва аз ёд набароред дар канал обуна шуданро, ки аз хабарҳои муҳим ва шавқовари футбол қафо намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хайр, то боздид.